Ой, гзашта да дилам монд суратои главни фони вайбер мара сӯзонд кӯшиш мекунам набинам суратота дилам намешава алиш канам ҷота ҳозир намедонам дар ки ҷои қаддит кияй одамое мефаҳманд ман меган ҳаётамияй рӯзе рафтияй пешам қафота накарди нигоҳ ёд кардам тамайда чанд надидам та қариб 10 моҳ даже месӯзони шаво медрои да ховам ты типа ранги ёвима типа ранги аловам дурачи хедило чи шикасти орзу ҳавас ҳама мотабина месӯзам меёришум параст дар аввал гуфти ранги дигаронестам то охир қадид местам то кая ба ғамот бестам шумо да фахри калонай фиреб кардам бачара дар дунё белав мард нест ҳама белавзо духтарам тоқати бо вафои дар дунё фикр мекардам давони пешад рафтам афсӯс ноумед омадам ёри хушрӯӣ бо вафом ёр доштай надонистам ӯай ма безор будаю фаҳмида натонистам дилам туро мехоҳад ҷонам аз дард месӯзад надорам тоқати дуриятро биё дилам туро мехоҳад ҷонам аз дард месӯзад надорам тоқати дуриятро биё суратота вақте бинам сахт мекунам таё дай назарам дур намеша лаби қашову чашмот ба теғ зади дил мадаронди лайлии бевафо интизор баъде шавдатаи домтон даханати ҳаво медонам ки нестай да фикрам да фикри ки боша хушбахти нози гултӯй мегӯд фаромӯш накардам гапоша панҷа баробар нест шояд ай ма беҳтара ёфтай сундур дунёра то мета дар ҳақиқати гап ростай да соли навзод рӯзам нанавистабри хушбахтай назадем да ёдаш ё намондаю шани чӣ ба дилам намешава суратота кур кунам оянда дига кас да дил ма ҷо гирифтай дар рагу хунам дастмонай додагид ҳамеша қатимай хотира соли гузаштара муқоиса кун ба ҳозира бовари дорум азобой додагид беҷавоб намемона касера ки ҳозир дӯст медорӣ мешавад та бегона дилам